салом алейкум подписчикони канали Gap TG. Гуфта будем ки меҳмони ояндамон кеш мешава айтим кеш мардака дар барнома даъват кардем қатиш якам тар ҳамсӯҳбат мешем дарш боши девона меша барнома. ин дилам барои ту хазон гардид, ин нафас барои ту тамом гардид. танҳо мемонам, ман медонам лоиқ нест. бачаҳо ҳама каса нами канали бача донарҷон ҳам бидорен дастгирӣ кунем мақсад канали Gap TG пешравиҳои тенҷ дааста мақсад ки бо пешравиҳош ояндада бо ай зиёд мешавад. мақсад бо гуфти гапо ки як коре кунанд ки аки хай ҳамаи блогеро ҳама оз ячка иста мақсад ё хай фикри хуб кардиам мақсад тенҷай бо мақсад подписатсияшон кунам дастгиришон кунам. мақсад ака барномаи мо ҳамин ки вай гирифтагим растчо гирифтагим ки як сезонаш ай 10 қисм иборат мешава. ҳар як одаме ҳамин иштирок мекунад ҳаму якум сезонда боша. вақти якум сезона ки буд кардем қуръакашӣ мешава. ҳар як реперда мо код метиҳем. ҳамун вақте ки як сезона буд кардем қуръакашӣ агар ки кодат биромад ака ду клип падака мешава ай тарафи канали мо Gap TG. як клип ака давай мешава. як клип барои чиста барои канали худат мешава. як клип дигаш аймо мешава ака. бурамо дар канали худ мо мепартоем. уш ҳамчун туҳфа мешава. хулоса мерем саволу-ҷавоба сар мекунем. номи пурраи шумо ака? номи пурраи ман Комрон. чанд сол мешава ака дар ҳамин соҳаи реп қадам монест? ман росига ба соли 2012 вақте ҷадидон рекорд шурӯъ буд ҳамчен бо дастгири фури акаи элен масали чин акаи шон буд зепе бачаҳо бисёр буданд. мақсад ки ҳамчен мехондам не ки кам хеле серьёзи набудам реп да раҳмати ҷовид буд чин бародаро бисёр буданд қатишон будам мақсад ҳаракат намекардам мақсад яками серьёз не ки репа қабидон соли 2015 буд вақте айтим рекорд соли 2015 кушода шуд ба онҷа русига хеле конкретни репа қабидон онҷа мақсад ҳаракати бисёр мақсад дар ҳамун соли 2015 кардам нави кати хондум аст бачаҳо гап нест ака раҳмати калом барои атвет. мо исуса кофтем дар бораи дакадани ҳама фақат як гапа гуфтам монтажисти ҳаму свочки беҳтарин кешад. ҳамин мақсад ҳамин кор айкай дар дили ту ҷо гирифта буд. ин кор ҳам вақти ҷадидон дабудем ҳамун чин русига сотка будкагон чин нефаҳмидам ҳамун ҷаёд гирифтам хам ҷадидон дабо чин хай бародаро бисёр будам дастгирӣ мо мекарданда мисол ман ки ҳеҷ ка ёдам будаги неста ки хеле ки ай нигоҳ кардан ёд гирифтаги мисол ман чин зепе тенҷ сотка мекард нигоҳшо мекардам леон элван буд. оз меги пештара зепер зур буд. оз медоне ки ака ки худ нами чем ай зеперда пеш худ бисёр одам меян сотка хай ба гузашти баъд ҳама чиз дига мешава. шогирд устодам мегзарад вақт нишон метавонад ҳама чиро гуфти гапо агар ҳаракат кунед любой кора ҳаракат кунед шумо ҳаракат кунед иншоалло подписчикотон 100 000 мешавад. насиб ака иншоалло мо ҳам мавқеи оз дорем. планои ояндаи шумо мо чӣ хел мебинем ака? пешравиётон назар ба пешинара сустар рафтеста ин ягон сабаб дора? не росига хай паси гуфтигапо зиндаги корборем аҳамият наметиҳам не ки гуфтигапо ки нияда ҳаста пешравӣ кардан трекои тенҷ мақсад ки ҳар хел мисол фақат жанри ошиқӣ не ҳар хеда мисол не хеле рақси ҳар хел хурсандӣ то што клипҳои тенҷ кардан планда ҳаста просто камтарак сабр кардам мумкин ки гуфтигапо ки дальше бо мисол репи русиро бихонам мисол хориҷа бирам беҳтарин фикр бисёрае хел сабр мекунем хел вақт дар насибмон боша мешава. якум қадаме ки дар реп монди ака ай чӣ сабаб буд ки ҳамин кора сар кардӣ? ишами чӣ хел бигӯм студент шудам ҳамин соли 2012 студент шудам ама реп намехондум русига аввал ҳамин давраи мактаб мехондум як ҷура доштум номаш зокир буд баъд
я ҳамон ҳамсинфон будам да короче я таригаш конгон буд ӯ сводчи буд короче дар дафтар ҳамон соткара адоба чи хеле чикни ҳами дар дафтар нависаги буд айрӯи ҳамон чӣ мекунем ба хати ҳамон зокири ҷурон ӯ псавик буд ман рэпер будем ман рэп мехондам талабаи мактаб будем хилмон ба хилмон дар хона запс мекунем талабаи мактаб будем рэп мехондем чӣ мекунем баъд короче ҳам хешид ки хай бачаҳо мисол тамом кунем москва рафтан ҳар ҷо кас тақсим шид баъд як бародармон йога ном дошта як саъда як вақт ӯро мақсад ҳамун соло хай гӯш мекардам накози пони басш кадай ҳам братан гуфтак ҳамсоя будем як саъда гуфтак я рэп бихонем каса гуфт ту припев биза гуфт гуфтам майда гуфтам якум бор рафтам ҳамуста ҷадидонда ман намефаҳмам рафтам мақсад хай ман рэп дарсига ба ҳамчи завқ намешунотам ки кия ҳамқади ҳамҷа як припев хондамаш ба пагаш шид гуфт биё бирем ҳам рэпа бигирем қатиши рафтам ки зе персағара дар чиҳо соткаш када боварро озои хима наштохтам бачаҳо гуфтам чи хеле худам ҳайрон шудам ништияк ба ман худам шид га ҳам хеле ба ҳам фурик соҳиби ҷадидон ҳам бародарай мақсад акози бас кардагиай пай зиндагиай братимо ба ҳамон гуфтак мақсад биё ҳамҷа хондаам буди худат биё мақсад дастгирит мекунем хондаам буги бесум запс ки мақсад гуфта ҳамон чин ба саҳар ши ба қати зепер хондам ба далши қати ҳами бачаҳо қати ҳамашон қати ҳамқади пешравиши дастгирӣ мекардам консерт дастдам якум қати ҳамон зепер хондам номи трек бас дигар намерасам буд якум ки хондам пагаш дар куҷои консерт дамқаи консерт рафтем баъд дигар далши хуҷанд ҳамаҷо ҳам соли 2012 ҳамин чизаш дага ки ман ҳар одам ҳар хела мисол ина гуфти гапо ки акай шаҳбоз мисол ай пишти насиба репешдага мисол дазл ай пишти марҷонаштага ана мира бо мехостем ай пишти сабрштага кеш ай пишти чишдага ма ай пишти хидам ма ки мақсад любой одам дар ҳаёт ошиқ шудагия не ки ман акросига ай пишти хеле ошиқ шудан репештага нест ман просто ҳами аввалам пацан будам гӯш мекардам хеле репҳои русӣ хеле Eminem хеле гӯш мекардам шум баъд ҳами завқ ман ҳамчен пайдо шудагӣ буд баъд фаҳмидам ки ҳами саддавраи ҳамун соло чӣ хел буд охи акай хисра ва баъд ҳамчен хай звезда буд ора ба клипош намедонам тоҷикистон рэп будаед мастер исмат мақсад SOL группаи ҷаман connection буд хай ҳамора гӯш мақсад нигоҳ мекардам гуфтам тоҷикистон намзан шидам хеле ба ҳамин соли 2012 хеле ҳамин сабаб шуд ки хеле ҳамон бародар ёгам хеле сабаб шуд ки қати ҳам рафтам мисол ҳами тоз ракета пермерс гап нест ака барои атлети беҳтарин ояндаи репи тоҷикат дар чӣ мебинӣ ака оқибатиш чӣ мешавад оқибатиш агар пешравӣ тенҷ бикунанд на молодёж кранги пештараки нао ӯ соло бори диспис хеле против якдигар хеле кам шавад хайку америка дар европа дар хеле мехонанд дар тоҷикистони худмон чӣ намега барое ки ӯ хеле намешавад худмон дар русига агар ки пешравӣ кунанд мисолан тенҷ ҳаракат кунанд трекҳои тенҷ ба мазмуни хеле тенҷ ба хеле то што ки маъниҳои тенҷ хеле бубуранд мешавад чӣ намешавад ҳозир хиёл мекунам ки молодёж поколения нав хиёл мекунам қабоят гӯш намекунанд ҳама рэп гӯш мекунанд аҳамият доштан поколения ҳозира ҳама рэп гӯш мекунанд агар ҳам хеле тенҷ пешравӣ кардан гиранд разни кунанд мисол трекҳои тенҷ ба мазмуни акай элон текстош тенҷ бадай дар чиҳо менависа ки мисол маъниҳои тенҷ дорад ина йоген тенҷ менависа акай шаҳбоз мисол рейкл бачаҳо ҳастанд ина MB сагарагала ҳами трекҳои тенҷ менависанд мисол текстои ба мазмун мехел чизо бинависи гӯш мекунанд мисол ҳам калом гӯш мекунанд ҳам айдар гӯш мекунанд ҳам пешравӣ кардан гиранд мешавад оянда дора агар ки хеле бо ҳам дисшапаку чӣ кунанд хиёл мекунам ки бони репа вақта мекунанд запрет мезананд назари худат ака я репери хела ака пештара дар реперои нав чия чӣ кор кунанд ҳаваё ки мақсад ина ядш агар ки ман сар кунам дусе табу хонам ҳеҷ ка гӯш накунам баҳс мекунем ба ин боре ки мегӯям фоида нест ака чӣ хел бугони як гап пайда бисёр кас ҳами ҳозир дар назари ман бисёр репер мешаванд тақлид ба як кас мекунанд ина мисол шогирди рекл боша ранги мехоҳад ки ранги рекл бихонад кади шогирди акай шаҳбоз боша мехоҳад ранги ҳамон бихонад кади мисол ё ки мухлисш боша
бечора ягон ушиқ мешава, мисол пасараца мекунад, ай бисёр гӯш кардан намешава, фаҳмид, ами одама гӯш кардан гир уже ранги ҳамон мехонӣ, хикаи чӣ ранги мешава. Агар ки бо мисол хичон ягон идея кунам, мисол тақлид накунам, овози хичон хати бихонам, мисол бо хиёл мекунам ки тенҷ мешава, да, мисол барои ки ба стили хел хати да мисол мехези, барои ки ягон каса тақлид накунӣ, ами овози хел хати мехези, ба ҳам ай пушти ҳавасакӣ намешава, да, ин ама репер шавам мақсад арӯсон бисёр шави хеле не, ҳамин чиста ҳамин буду ки ман репер бошам, ҳаракат кунам барои ҳамин чиста завқ дошта бошӣ, талант дошта бошӣ, талант ҳам надошта бошӣ, завқ дошта бошӣ, ҳамин чиро ёд мегирӣ. На папсавек бошӣ, нама ҳамин ай завқама, агама ягон санъат хонам ягон шуфа. Ай завқа короче, ҳамин шавқ дошта бошӣ дар ҳамин кор, агар спортсмен бошӣ, шавқ дошта бошӣ, ба мақсад мерасӣ ки ринг мебурӣ. Ҳама чи ай шавқа мешава, ай ҳавас намешава. Просто ҳамин тақлид накунам ба як каса, стили хичона қапам, мисол да, стили хичона қапам. боварӣ дорам, як репша гӯш намекунанд, ду репша гӯш намекунанд, ҳаракат кардан мегирад, гӯш мекунанд, чима намекунанд. Ягон кас сразу звезда нашда, ягон кас сразу гӯш накардиям. Ҳама ба ҳаракат шидагӣ мақсад ки бештар наранҷон ту ҳиди дарида фикру дарсу меравайда да тоқаги мемонам бо ҳам ёди ту намеша ай дилкам мара негӯ ту винава да дилпустата ма кардам ода ранги расон чидам хаёли идоф ба азоб ту бин тайёрӣ. як савол дига ака, ҳамин сугочи ки беҳтарин меган кеш, ай ҳамин меоям пеши студия запис меша, ай ҳама ҳамин кори қин қатӣ ки меравад худата? ай ҳама кори қинру зиёд ҳамин кадомаш ки ҳофизо хати заёб бой, барои ки меладар мекунӣ гамда меладар кори бисёр чӣ дорад. Агар акаи Шаҳбоз, акаи Шонемси ягон клуб мехонад, бечора я 5 соат ждат мекунад, 5 соат пас мегирад. Ҳа хелем ки ҳамин кор да, агар ҳамин чизи тенҷ боша, мисол тирамз, мисол агар ягон звездаро набоши, тенҷ бихонӣ, ҳамин чиз мада махфуз шава, ман онро 2 соат суткаш мекунам, не ки ту безор мешӣ, мегӯӣ кай меша, не ки ман онро мақсад вақте мада махфуз шава, ман онро ҳамин кор мекунам ки ҳамин тенҷ беяк аз гӯш накунад, бага ки беза беяк. Гап нест ака. Сабаби ай тим тит чиданаш да чия? ай хай нофаҳмиё шудагӣ, мисол байнда ҳама ира медонам, хай мобайни акаи Шаҳбозу хай нагемси. Аки ман рости гап намедонам чӣ причина шудагӣ дар ин мобайн хел шудагӣ. Аки ман мисол дар реп против ягон даш нестам, акаи шонам, акай масалан ман қати шон ҳар рӯз қати ҳама бародару мисол навикам бародара ман қати ҳамон таш чап нестам. Просто баъди ҳамин кор уже хай чӣ хел ки ҳамин распад шуд рафта, просто ба ҳам мисол группаи бисёр мисол ҳамин ман ҳамин аҳамият дом навоз мегӯям ман хезерам распад шудам ё мисол ҳамин группае ки ҳамин аҳамият дода бошанд, любой группае ки ҳамин бисёрае ҳамн распад 5 sound уш дизепешон азикшон ҳамро ҳам распад шуд мисол Меган империя адри худаш шикаст мехӯрад. просто як гап пайда, мисол вақте дар мобайн мисол ту звезда шудӣ, ту тенҷ рафтаси, я як кас дига тенҷ нарафтаси, мисол бигирем да, ки ман намегӯям ки ҳам хешидага. Як кас дига ҳамин ҳеҷ вақт мисол ҳаста ки одамое ҳаста ки намефураш ту звезда шава, ки бахила ёки намехоҳам чира, мисол ҳамин сабабо мешава, ҳамон любой чиз распад шава, ҷудо шава, хай мумкина ҳамин сабаб шуда бошад, не ки хай намедонам дурустига. Гап нест ака. Оянда планои шумо чие ака оянда? Оянда дан хелман план кардагиам ки насиб карда боша, агар дар насибом боша хориҷа рафтаниям, уҷада мегӯям репи русиро сар кунам, мисол тоҷикиро ман мехоҳам бас намекунам, насиб карда боша сар кунам мегӯям, чиса русский реп даво камкам хеле бичаспон, хай клип кунам, мисол аудитория уҷадам ранги тошто ки дар Тоҷикистон нав репа сар мекунам, чок бирида уҷа сар кунам, иншолло хай ҳаракат мекунам, мисол клип доста бо нашод сотка кардам, мисол чанд хай метавонам бо уҷа мерам дарс мегирам ки бо айра беҳтар кунам, студияи карданем да мақсад бурам агар насиб карда боша. Айтим ҳамгӯй кади ака дар канали партофтӣ ки айтим айнав барқарор шид. Нашод ҳава ягон сухан дорӣ ака? Айтим шуда шид, мисол ҳоз иҷо шаҳриш карда гамон дебошкаи дудар монеда уҷа.
бо микрофони нав харидад мисол качи соятенчка даге инан ёген Москвада будам даге ӯзами айтимда запис мекунам бо кира бубум акай элна ҳасан хай рекл Москвада эпикерда ҳасан айн бачаҳо ки ӯзираш айн бачаҳои химон ҳастанд мисол качи соятенҷро озира мисол дранги пештара бо ай пештарара качи соштенҷа иштиаля не ки то что планда ҳаста хали план кашдагиан бачаҳои акайлашон бобушкашон ами плана кардагиан ки я бор дигар ранге ма айтим пештара кунем меш хай ҳаракат кунам ки ма ҳеҷ гуфта наметунам ҳеҷ вақт мегӯям ки пешай худо бояд чанд назанем ами ҳаракат кунем мебинед мешав агар тақдида набоша намешава русига гап нест ака хулоса барномамона ба ҳамҷа ба анҷом мерасонем меҳмони имрӯзаи мо кеш айтим кеш буд ина барномаро қатиш буд кардем боқи сарбаланд бидуред дар канал подписатсия кунем колокольчика биҷиқем ҷанем ки барномашон кенҷ баргузашт ҳам хелсанам ки бисёр хел мекам ки ҳамин роликҳое ки видеое ки бисёр айблогероро айрепероро бисёртар айдадиби тамошо мекунам бисёр москва дар дигар шаҳр германия дар ҳамин хай кадом давлат набошед ғариби як ӯзбекистон дар бошед мақсад зинда бошам ҳамроҳ ба дастгиришон ҳам хеласги кадам шавад